ҷоми осиё 2021 ба ҷудо ки таи 3 рӯз аз 14 то 16 май дар маҷмӯаи варзишӣ бо номи балуаншолак идома дошт, 159 варзишгар аз 4 кишвари осиё ширкат варзиданд. Тоҷикистонро дар мусобиқаи мазкур 6 нафар ҷудочӣ намояндагӣ кард. ба варзишгари тоҷик Сунатулло Лоиқов муяссар шуд, ки соҳиби нишони нуқра шавад. Ӯ дар вазни 81 килограмм рақобатро дар даври аввал муқобили ҷудочии мезбон Бекзад Тагулаилев оғоз кард. Дар сонаҳои аввали қозмоӣ ҷудокори тоҷик бо иҷрои овчигари имтиёзи Вазари ба даст овард ва онро то охир ҳифз намуд. Ҳамин тариқ Сунатулло ғолиби ин рақобат гашт ва ба даври чоракниҳоӣ роҳ ёфт. Дар даври чоракниҳоӣ боз ҳам ба варзишгари мезбон ин навбат Батирхан Сакенов бо истифода аз шеваи Масутеми Вазда ва иҷрои усули зебои Уранаге пирӯз гашт. Дар даври нимниҳоӣ бошад Сунатулло ҷудочии кишвари Қирғизистон Абдулло Ҷалолиддиновро бо иппон мағлуб кард ва ба даври ниҳоии мусобиқа роҳ ёфт. Мутаассифона дар мубориза барои нишони тиллои мусобиқа аз чемпиони ҷаҳон миёни ҷавонон дар соли 2019 ҷудокори пуртаҷрибаи мезбон Аян Байгазӣ шикаст хӯрд ва барандаи медали нуқра гардид. Варзишгарони дигари тоҷик Муҳаммад Солеҳ Қувватов дар вазни 60 кило, Қурбонали Бозоров дар вазни 73, Ғаниҷон Ғаниев дар вазни 73, Ҳайдарали Шоев дар вазни 90 ва Эмомризо Анварзода дар вазни 100 килограмм натавонистанд ки соҳиби медал гарданд.